Ҷисму ҷонам Идат муборак, Идат муборак. Дар ҷаҳони меҳрубонӣ беназири модарам, дар диёри бовафоён ту амири модарам. Хонашиниҳои ту моро ҷаҳонбин кардааст, баҳри озодии мо дар худ асири модарам. Зуд гарди осиёби ӯ бар мӯяд нишаст, аз ҷавонӣ аз ғами мо ранги пири модарам. Сурхрӯ аз сӯхтанҳо нони иқболи ту шуд, дар танӯри зиндагӣ ранги хамири модарам. Бори нози мо миёни қалбҳоро бишканад, ту фақат ин борро бар дӯш дорӣ модарам. Илми роҳи ҷонфидоиро ба мо омӯхтӣ, садқаат бодо ҳазорон ҷон, кабири модарам. Имтиҳони маргро дар зиндагӣ биспурдаӣ, зиндагӣ бахшандаӣ, ҳаргиз намири модарам. Чун ҳоло ки мехоҳам дар бораи модарам ҳарфе нависам, сухане гӯям, қаламам дар назди бузургиаш оҷиз аст. Намедонам аз бузургиаш ҳарф занам ё аз қаҳрамониҳояш, аз фидокориҳояш ҳарф занам ё аз ҷоннисориҳояш. Бе ту ҷисмам ҷон надорад, очаҷон, меҳри ман поён надорад, очаҷон. Чун мане ки ҳар нафас пазмонатам, кас дили пазмон надорад, очаҷон. Бе ту ҳар шаб ашк резам то саҳар, ёди ту бошад маро мисли қалам. Модарӣ ҳастӣ ки дар дунё дигар ҳеҷ кас арзанда нестад, очаҷон. Нури чашму роҳнамои зисти ман, дарду дармону паноҳи зисти ман. Бе ту ҳар шаб дар дилам танҳоӣ аст, ҳамдаме ҷуз ту надорам, очаҷон. Хоки пояш сурмаи чашми сар аст, дар ризояш ҷаннате пеши дар аст. Баҳри ҳурмат лоиқи мо кист, кист? Модар асту, модар асту, модар аст. Шири покаш лаззате аз кавсар аст, аз ҳама шириниҳо ширинтар аст. Баъди ҳақ чун розиқи мо кист, кист? Модар асту, модар асту, модар аст. Ҳар садояш бар дили мо ҷавҳар аст, аллаҳояш як каломи дигар аст. Хушзабону нотиқи мо кист, кист? Модар асту, модар асту, модар аст. Кокули испеди ӯ мушки тар аст, рӯи ожангаш чу моҳи анбар аст. Нури шоми торики мо кист, кист? Модар асту, модар асту, модар аст. Ҳар дуояш баҳри мо бахтовар аст, чун давое бар дилу ҷону сар аст. Пас табиби ҳозиқи мо кист, кист? Модар асту, модар асту, модар аст. Қуввати дил гарче моро додар аст, Баҳри мо дилсӯз гарчи хоҳар аст, бо вафову содиқи мо кист, кист? Модар асту, модар асту, модар аст. Ёқуту марҷону дуру гавҳар аст. Аз ҳама ганҷи ҷаҳон қиматтар аст. Бебаҳо бар тоҷики мо кист, кист? Модар асту, модар асту, модар аст. Модар зеботарин фариштаи осмони ман. Худованд беҳтарин фариштаашро офарид, то акнун модари ман бошад. Модаре ки ҳар чӣ бихоҳам тавсиф кунам, калимот ёриям намедиҳад. Модар, мехоҳам номатро шабеҳи хуршед гӯям, аммо хуршед ҳам ғуруб мекунад. Модар, мехоҳам номатро шабеҳи ҷонам гӯям, чунки рафти зибарам ман ҳам набошам. Гулҳои биҳишт соябонад оча, саддаста ситора армуғонад оча. Дигар чӣ касе чашм ба роҳам бошад, қурбони нигоҳи меҳрубонад оча. Эй модари заҳматкашам, муниси дар байни обу оташам, бо ғами фарзанд шуд умрат хазон, зиндагии хиш бахшидӣ ба он. Ростӣ фикр мекардам, ки навиштани чизе дар бораи модар аз ҳама кори осон аст, вале акнун фаҳмидам, ки мушкилтарин кор чизе дар бораи модар навиштан будааст, зеро он меҳру муҳаббат, ранҷу машаққат, тарбияву парастиш ва дунёи дигар мафҳумҳо аз калимаи модар таҷассум меёбад. Бимирам дар ҳама ҳарфу садоят, бигардам хок модар пеши поят, намеёбам сухан, ай модари ҷон, ки он арзад ба қадри бебаҳоят. Солҳо мегузарад, модар пир мешавад. Мо ба ногаҳон аз мо рафтанаш бовар намекунем, вале ӯ моро тарк мекунад. Он гоҳ дарк мекунем, ки бе модар чӣ қадар сахту дарднок аст. Бояд мо ба қадри модаронамон ба вақти зинда буданашон бирасем. Модар он сарчашмаи ҷӯшу ҷӯши ҳаётест, ки ҳастии моро бо файзи худ шодоб мегардонад. Модар сарчашмаи меҳру муҳаббат, шафқати беканор ва нури ҳар як хонадон аст. Модар, чеҳраи нуронии ту барои мо азиз ва муқаддас аст. Аз ҳама нозанин, аз ҳама меҳрубон, аз ҳама беҳтарин дар ҷаҳон. Модарам, модарам, соябони сарам, бо ту осон бувад ҷумлаи мушкилам, бо ту дар зиндагӣ хушдилам, хушдилам. Модарам, модарам, соябони сарам, бо ту пайвастаам ончунон, ончунон, сар ба сар, тан ба тан, дил ба дил, ҷон ба ҷон. Модарам, модарам, соябони сарам. Мо бояд падару модарро ҳурмат кунем, аз гуфтаи онҳо набароем. Ҳар чизе ки гӯянд, мо бояд онро иҷро кунем. Ҷон модарам, ҷон модарам, ман бар ту имон оварам. Эй кош бошӣ ҳар куҷо, умри саломат бар сарам. Хоҳам ки дар оғӯши ту бори дигар кӯдак шавам, бори дигар бо таъби хуш ба хоби тифлиям равам, бо саллаи бобои хеш Аз нав сарафрозӣ кунам, челом бичинам баҳри ту дар тоқи нақшини худ. Зиндагӣ аз модар сарчашма мегирад. Танҳо касест дар зиндагӣ, танҳо касе ки дили туро мефаҳмад, ин модар мебошад. Бе модар ин дунё сараввал надорад. Пас пеши пои модарон аст. Модар ин қадар заҳмату шавқат мекашаду фарзандро ба дунё меорад ва бояд мо ба қадри он бирасем. Модар фариштатарзи тамоми фариштаҳост, номаш нишотбахши каломи фариштаҳост. Модар ба мисли як фаришта аст. Модар чӣ калимаи зебост, сода, дилнишин ва равон. Дар он ҷаҳон ҷаҳон маънӣ нуҳуфта аст. Модар, зиндагӣ аз шумо оғоз меёбад ва тамоми дунё аз бӯи муқаддаси шумо атригин аст. Аз ҷавоне пурсиданд: биҳишт мехоҳӣ? Гуфт: на. Пурсиданд: чаро намехоҳӣ? Гуфт: он ҷо ҷои модарон аст. Намехоҳӣ канораш бошӣ? Гуфт: на. Пурсиданд: чаро намехоҳӣ? Дар ин дунё ҷавониашро дуздидам, хоби роҳаташро дуздидам, қоматашро хам кардам. Намехоҳам дар биҳишт озораш диҳам. Фидои хонаву умри ту модар, фидои нимаи ҷони ту модар. Бирезад оби чашми мо, бирезад, нарезад оби чашмони ту модар. Модар, ту офтобӣ дар зиндагӣ, ки ба мо гармӣ мебахшӣ ва торикиро ба равшанӣ табдил медиҳӣ. Ба рӯи хонадони ту дилам гум мезанад модар, ба рӯи дидагони ту дилам гум мезанад модар. Шабонгаҳ ки ба ҳар гардун ситора мезанад чашмак, ба чашми нурпоши ту дилам гум мезанад модар. Ман фидои номи модарон. Қасаме ба шири модар, қасаме ба номи модар. Ду ҷаҳон киро надорад ба як эҳтироми модар. Нигарад ба мурғи хуршед, ба намози шоми модар. Чу фаришта менишинад ба канори боми модар. Ғами дил диҳад азобаш, бипарад зи дида хобаш. Ба назар надорад охир шаби бардавоми модар. Ба дуои мустаҷобаш ба ҷаҳон расад савобаш. Равад аз азал паёпай ба абад паёми модар. Модар чӣ калимаи зебо ва дилнишин аст. Модар ширинтарин сухан дар забон, қиматтарин ганҷ дар қалб, азизтарин шахс дар ҳаёти мост. Модарҷон, агар аз ман пурсанд, ки ҳафт мӯъҷизаи оламро номбар кун, ман ҳафт маротиба номи туро мегирам, модарҷон. Бо номи ту ин калом модар, бар шири ту эҳтиром модар, ҳар соату субҳу шом модар, аз ҷону дилам салом модар. Ту ранҷ кашида рӯзу шабҳо, бусида маро бо шаҳди лабҳо, бо меҳри бузургу бо талабҳо, хурди ғами ман мудом модар. Эй модари меҳрубону дидбанд, ман аз ту ҳазорон бор хурсанд. Аст оташи меҳри байни фарзанд андар дили ҳар кадом модар. Бо ёди муҳаббату вафоят, бо ҳурмати шири ҷонфизоят, такрор намоям аз бароят сад бори дигар салом модар.